ин гули зебое ки мо харидорӣ кардем аслан дар назди зебогии Гулбаҳорхон Ғафурова ҳеҷ аст. از زنها سینی سوالشو نمیپرسد. ана سلیمان کجا بود؟ کارم نمی‌کنه. محمود خان یا بپرسید چی؟ اما قطعی خواندیم کامون کتی سویزاشون هایمی. تا اون درجه ایشگام بخشش با اجازه شما می شود انا می‌جیبم چون تیت مونیتور مالش می. من می‌دونم که شما نزدیک ترین و کوچی من شما محمود خان. شما می‌دونم تو هم چشم کتی سرازو میفهمید. من ҳама сола санаи 1 апрел ҳамчун рӯзи ханда таҷлил карда мешавад. ин санаро баъзан нафарон рӯзи ханда меноманд, баъзан нафарон рӯзи дурӯғгӯён, баъзан нафарон бошад рӯзи ҳазлу шӯхӣ меноманд. ба ҳар сурат бояд қайд кунем ки имрӯз сана дарақтан ҳам 1 апрел аст ва ҳоло бошад мо қарор дорем дар маркази шаҳри Хуҷанд. ба чӣ хотир инҷо омадем? Ба он хотире ки як дастагули зебоиро аз ана ҳамин нафароне ки дар қафои мо машғули кори худ ҳастанд харидорӣ карда бошем. Ба чӣ хотир гулро харидорӣ мекунем? Ба он хотире ки бояд як нафарро бо рӯзи тавлидашон мо аз самими қалб табрик намоем. ин нафар бошад яке аз ҳаҷвнигорони вазнинтарини ҷумҳурии Тоҷикистон Гулбаҳорхон Ғафурова ки маз ана ҳамин рӯз он нафар рӯзи тавлид доранд, яъне рӯзи зодрӯзашон аст. дар баробари он мо табрику таҳният менамоем он нафарро бо пешниҳоди барномаи консертии Коно ва Доно ки айни замон дар муассисаи давлатии қасри ҷавонони шаҳри Хуҷанд рафта истодааст. дӯстон, ҳоло бошад мо ба назди гулфурӯшон меравем, ҳамроҳ меравем, бо мо бимонед. рафтем. ин гули зебое ки мо харидорӣ кардем аслан дар назди зебогии Гулбаҳорхон Ғафурова ҳеҷ аст. вале аз он хотире ки гул боиси хушнудии занҳо мегардад, аз ин хотир мо як гулдастаро харидорӣ кардем. умедворам ҳастам ки ба мо муяссар мегардад ки Гулбаҳорхон Ғафуроваро бо ҷашни зодрӯзашон табрику таҳният намоем. رحمت جانم رحمت سورپریز سوپر سورپریز رحمت سلامت باشید میندار صد جهان تشکر سورپریزی بهترین محمود خان رحمت کنم خرسان که رحمت دادم من میگم که شما دادری خیامتی من گفته یعنی حاضر سوپر доказательство شد سلامت باشید. вақте ки мо вориди толори муассисаи давлатии қасри ҷавонон гардидем, аввалин нафаре ки пайдо кардем қаҳрамони асосии имрӯза Гулбаҳорхон Ғафурова. ассалому алайкум бори дигар. آخه من یا خودم هم جمع می‌گردم که می‌دونید که خیر من باید همه جای پر کرده. هم با دیگه کسی اپوشتی من شما دیگه نمی‌آمد خان. نباشه دیگه بچه‌ام همه های. پرست شما اپوشتی من واقعا نیفتگی. شاید ممکنه. خب هم روزی زودروزتون مبارک باشد و هم روزی خنده. رحمت. این عجایبات و این یک تقدیر و نصیب رو ببینید که یک حجم‌نگاری وزنین‌ترین جمهوری تاجیکستان در روزی خنده به دنیا آمدند. رحمت. این همش عیبی پدر و مادر ده. پدر و مادر. هم خیلی گند شوخی کردی و هر چونم شوخ بوده گده. یک تیرو دنیشان گفته که چیزایی. هم خیلی هم روزی خنده و هناز می‌دیدگی. هم روزی خنده با دخترشون تولد شدگی. با هم روزی خنده و دادم فریب دادگی. دویام بچه‌ام پسرچه شد گفته. آنکه اوضاع خاراکتر مردک باین. افت زنک باین. رفتار مردک باین. گفتار زنک باین. اندازه مردک باین. همین خشتاس می‌چخیل آوزه. بله. خب امروز روزی زادروزی شما من می‌دونم که شما امروز به سن 18 رسیدید. 18 پلوس. من تامتیام. من پیشم خیلی میگفتم 16 نیم میگفتم ده پیش. هم با وزیر 18 پلوس شده است. 18 پلوس گفتن گیریم کنترلش به خودشون آدم یافته گیرند. خب ولی همین
гуна метобед ки гӯё ин ки 16 сола рафтору гуфторатон 14 сола раҳмат ҳамеҳамина ҷамъ кунед нагӯед бо охир ба маҳмудхон ҳамеҳами рақамҳо ҷамъ кунед нагӯед бо сину солтон мебурад бене ман ҳозир оҳиста оҳиста шуморо ба дунё меорам хибшад на маълаш яхило мо мухлисо тамошобино як аҷоиб деваҳо ҳамин сину сола гуфтан дигар ҳамаша ҷамъ карда сони мегӯям ки рақама шумо фалон ба баромадид ми гуфтаги гапоайде ҳамба вай не рақамҳои гам назанед беҳтар бале мо намепурсем ки шумо имрӯз чанд сола шуд мо мегӯем ки шумо имрӯз 18 сола шудед саломат бошед аз занҳо сини солашо намепурсад ана ҳақиқат намепурсем мо хоб зодрӯзи имсолаи шумо аз зодрӯзҳои солҳои қаблӣ ягон фарқият дошт ҳеҷ чӣ фарқияташ не маҳмудхон барои чӣ ҳамин атаваллуд шудам ҳамин мактаб рафтана сар кардам рӯзи якум саҳнанда рӯзи 1 апрел ҳама одамо бо ин зодрӯзиша нормально мегузаронад қайд мекунад хеш таборош кати ана аҳли оила кати ёру дӯсто ҳамсинифо кати ман ҳамин фақат саҳнанда дем маҳмудхон ягон чи фарқаш нест ҳозир ҳамин рӯз рости гап монда шудам ман гуфтам ки ҳамин рӯз бачаҳо ба илтимос гуфтам дига 1 апрел консерт намонитон гуфтам ҳамин ман 1 апрел одам бо ин зодрӯз мегузаронам ҳамин не мегуфтам концерта концов гуфтам фиалам омад рости гап нигоҳ кунам ҳама зодрӯзиша наз мегузаронад ман фақат зодрӯзам мардикор бо ин саҳнанда мегузарад гонда монда шудам маҳмудхон лекин шумо саҳназеб ҳастед шӯхӣ мекунам албатта 1 апрел консерт намонда бенад хавраши мекунам ҳамаша хоб дидор ки ҳамеша дар саҳна бошед ва аслан ки шумо дар қидан ҳам саҳназеб ҳастед ва шумо дар саҳна як ҷою мақоми махсуси худро доред раҳмат ва бигзор ки садсолаҳои дигар монед саломат бошед бо дуои шумон албатта саломат бошед дар бораи барномаи консерти имрӯза агар ҳарф занем чандин аз чеҳраҳои навро ман дида истодам ки давутоз доранд оно баромад мекунанд на имрӯз бале мо як тасмим гирифтем ки маҳмудхон вақте ки ҳамон тайёрӣ дидоса будиму ҳамон агар дидагӣ бошед якумин рекламаи мо дар телевизион 15 рӯзи аввали март чӣ хел буд агар дидагӣ бошед онҳое ки рафтанду буданду омаданд буданд ҳамихел як сарлавҳаш ҳамихел буд дида будидам на барои ҳамин мо чӣ хеле ки ҳозир имрӯз консерт баромад мекунему тайёрӣ дида истодем дар барномаи мо раҳмонҷон як бачи қомат баланди фарбе ямихелаку фарбе айку фарбе пишти чоп бисад га наменамуд ҳамун раҳмонҷонро ёфтем ана баъд як бо дига бо каримаком аз истарафшан дута дига шогирдои майдаи худро тайёр карда буданд шогирдчаҳои театр студии кону гулбордоно баромади онҳо ҳаст мо як чи тайёр кардем ки маҳмудхон ҳамин шоиро мегӯям ки ширу шакар мо ҳозир қанду қанд тайёр кардем қанду қанд бале ҳамба ширин шавад гуфта фақат қанди шоколодро ҷамъ кардагӣ мана умарако мо кати афсус ки ами сулаймон хоҷа камтар сулаймон хоҷа чӣ мегӯяд ва ё тайёри дистода буданд омадан ба ё камтар ҳамун маблағҳошон нарасидааст бечорая барои чӣ буда барои самолёти харидан ва худошон отдельно мебиён ки самолёт ки оилавӣ рафта кува али вали сурайё муҳайрана муқаддас ҳамаша гуфтангирами не ҳамон оилави рафтагӣ баҳо ҳамба бояд агар меомаданд бояд самолёт харам буд не маҳмудхон ҳамба бо самолёт бо камтар пулошон нарасидааст худо хоҳад ин соли оянда по кор мекунану самолёт бо пул харида ҳамон самолёти харида оилавӣ мебиён гуфтагӣ гапоҳай неки ман рости гап ҳамин рӯзе якумин бор мешавад ки бе сулаймон хоҷа мегузаронем вазнин аст бениҳоят вазнин аст маҳмудхон лекин напурсидана чипа сулаймон нест сулаймон куҷо бад акорам невай шехӣ мекунам ҳамту барои ҳамту мо моҳи майба консерт мемонем сулаймон кати барои ҳамин сулаймон хоҷа албатта мешавад ҳамон вақт зур таъриф кардама вале бо 50 сомон дига мегирам аз сулаймон саломат бошед хоб бобати даъват бобати таклиф ҳарф зада истодед медонед агар мо ба давлатҳои ҳамсоя назар андозем вақте ки ҳунармандон
барномаҳои консертӣ ё шабҳои эҷодӣ худро пешниҳод мекунанд, ҳатман ҳамкасбони худро даъват мекунанд ё даъватнома дастрас мекунанд. албатта моям ҳамхел будем, моям ҳамхел кардем. Маҳмудхон, имрӯза барнома ба мо маслиҳат кардагӣ будем бисёртар анамо ҳунармандоне ки дар аку чӣ гӯям шумо Маҳмудхон, дар ҳозир хуҷанда гирем. Хоб киро даъват кард? Хуҷанда гирем, агар ҳозир хандинкамон аст, лекин хандинкамон афсуски ваҳо дар пойтахт консерт доранд. Ба онҳо даъватнома расид? Албатта мо даъват кардагӣ будем, мо бо телефонӣ бошадам занг зада гуфта будем ки ман ҳамхел консерт марамад ва гуфтанд ки бисёр афсӯс, лекин мо дар хуҷанд нестем, мо дар душанбе гуфтанд, чунки дар душанбе баромад доранд. Инчунин ғарибшо компания мо даъват кардагӣ будем, Аки Бахтиёра, Ташрифа даъват кардагӣ будем ва қисам гуфтанд ки моям дар цирки давлатӣ душанбе баромад доштанд. Инчунин Шакарханд чӣ хеле ки мегӯяд 1 апрел 2 ин рӯзи ҳаҷнигоро аст, ин рӯзи ханда аст, серкорӣ аст. Барои ҳамин дар ҳама ҷо гӯшаи канори умуман дар Тоҷикистон ҳамин дина имрӯз паго консертҳои бисёр калони ҳаҷнигоро гузашта истодааст Маҳмудхон. Барои ҳамин мо чӣ хеле ки мегӯянд ё ки ваҳоя ҷиғзанем инҷа бомонамшон накор буд, ё ки мо ҷиғзанам унҷа рафта накор буд, инҷа бо беконсерт мемондем Маҳмудхон. Ҳама ба мо гуфтем ки вилоят ба консерти худ мондан гирем ми хай ваҳо меомдигишон де гуфтем мондем деам хе. Саломат. Яъне имрӯз гуфтугӯ ва робитаҳои телефонӣ, робитаҳои рӯбарӯӣ ҳастанд? Албатта. Саломат бошед. Ман хурсанд ки чӣ ягон гапҳои дурӯғ шунидам. Агар ин савол набошад Маҳмудхон, ин саволо наметиҳад ҳеҷ вақт. Ман аниқ шумои нағз медонам ки шумо ба ягонта мухлисо гуфтед ки Маҳмудхон яба пурсид чи ҳамаҳо қати хандем камон кити свезошон ҳайми гуфтаги гапҳоай мишои одамо шумо ҳам ба ҳамин савол додасида. Медонед, ман як суханро дӯст медорам, инам бошад мегӯянд ки пурсидан айб надорад. Ба ҳамин хотир ҳар чизе ки хостам пурсидан мегирам. Пурсид, пурсид ба чашм, мо ҷавоб медиҳем. Саломат бошед. Ман хурсанд барои аними гулое ки тару тоза имрӯз овардиктон малаш ҷавоб додан мегирам ман. Гуфтан гиред. Ҳазор раҳмат. Ман бисёр савол додан гиред. Савол пешниҳод кардан гирам. Пурсидан гиред. Хуб. Бо чӣ мехоҳед шумо пурсидан? Ман мехоҳам бобати бо ягон чӣ гуфтани мехоҳед шумо? Пурсид. бобати арзиши бо кадом арзиши ки ҷонда чизе кай? Истеъмол сухан кунам. Ҳозир налог мехоҳад де. Ман фаҳмидашам де шумо куҷо бурдосед. бобати арзиши чиптаи даромад як саршо бо иҷозаи шумо мешавад. Ани ҷибасан тит монитор малаш ме. Майнат. Мо дигар савол пешниҳод намекунем. Раҳмат мегӯем ба Гулборхон Ғаффор. Саломат бошед. Раҳмат Маҳмудхон. Раҳмат. Ман медонам ки шумо дӯсти ман. Ман медонам ки шумо наздик тарин укочи ман шумо Маҳмудхон. Шумо медонам ки ҳам чахшм кати сразу мефаҳмед. Мана бениҳоят зӯр шумо. Раҳмат. Ва ман таманно мекунам ки ҳар рӯзатон мисли анамин рӯз бошад. Бовар кунед ҳамин гул ҳозир шармаш омада истодааст. Медонед ба чӣ хотир? Барои ки ман айна хушрӯтарам. Ҳозир ин ман хушрӯтаст, ман хушрӯтам. Як дигар мо куштосим ҳозир. Бале. Ман шумо чӣ хел мефаҳмам, шумо чӣ хел азни ми гападо Маҳмудхон. Чӣ хел ки шумо мана мефаҳмед, ман шумо хел мефаҳмам. Ҳоҷат ба сухан кардан намне. Аслан бояд мошин чӣ хел мошин чӣ дар воқеъ? Олиҷаноб. Мошин. Бояд интервью нав мекардем. Такси каросид ме? Нағз ме? Олиҷаноб. Баъде ки шумо чӣ хел каросид? Дар таъмир аст, ҳоло ҳам набаромадааст. مهمان از پایتخت کشوری عزیزمان هنرمند مردمی جمهوری تاجیکستان بانوی هنر حیاتای مومینова پذیرا باشید.
ассалому алайкум, рӯзи ханда муборак алейкум бошад. ассалом, шоҳ муборак бошад. мо албатта барои монда набошед гуфтан омадем. раҳмат, саломат бошед. хуб, умад мегуфтед ки ин соли чандум аст ки мас дар санаи 1 апрел театр студии Коно ва Доно барномаи концерти хешро пешниҳод мекунад. ин ҳоли мо шуморашам рости гап гум кардагӣ. ин як чанд сол шуд ки 1 апрел рӯзи ханда ки дар тамоми дунё қайд карда мешавад. мо рӯзи 1 апрел албатта ақаллан нашудагиш ба ягон чорабини майди ҳаҷвӣ мегузаронем дар куҷое ки набошад. ман шумораша намедонам ки кадом солҳо буд рости гап. яки ба ҳар ҳол ҳар сол 1 апрел як чорабинӣ мешавад. ягон маротиба агар мас дар санаи 1 апрел пешниҳод нашавад Гулборхон хафа мешавад ё не? не акун ин бахти гулбаҳор ки ҳамин 1 апрел ба таваллуд шудааст. инҷа падару модари вай ба раҳмат гуфтанда кор. пеш аз ҳама заҳматҳои падару модар, шабҳо аз хобмонии падару модар ки гулбаҳора ҳамин оварда дар программа кати корубор кара 1 апрел ба таваллуд кунондиянд. ин албатта вай хизматҳои шоистаи падару модари гулбаҳор. албатта гулбаҳорхона бори дигар табрик мекунам ки илоҳи 100 сола шавад, инам бузургтар шавад. Rahmat. Şuk rahmat değil. Yayın adam hizmet. Omadan. O vay doğruyu doğdaki değil ki oradan nakar. Babacan uzun. Ne için yaptım? Ama baraya göçet on girip sevdi de. Yordan nakar. Ne? O kemi vakti gufte gibi vaktaş gitti doğruyu çakondun mu başka? Çakondam. Ya resme tonluk bora çakondam. Ya bu tonlu bora ne diye? Çor bor, se bor. Haymayla şikamli. Ne bu fayda nakarsın? Ne? گوش کنید مبادا نبیرهاتون وقتی خواب بودگی شما با گوشتون یه چی چوب بپتی نکافت است می؟ O ne oxi? Ne ma o çok خوبه çan? وای خودتون نوازو یگان دانه های گوگت کتی کافتگی تون نمی؟ Ne. شما خدای بابا جان چند بکن آمده چند ساله شما؟ 93 ola. 93؟ ایدل باشد بابا جان شما با آقای دنیا زنگ زد هستین؟ آقای دنیا زنگ زد هستین بابا جان Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Men bu yerda dori tez. Dori. Nahot dori naboshaduko. Yaxshi dori yoqdi-ku. Ama doğru mardam hep röşedi. Hey, yagonchi dada bisi yaxshi kunam yemurami. Oy. Yagon dori yoqdi-ku. O ki yofta te çoto khudata kushtani ay. Ama bu istandi bedun baborin, ha? Oy, qochqor pir. Chim istiyakda? Ozam to'g'ri xarakter nesdash. Şu cancol yaptın, tom göç gün. Göç gün, çıkın doğru mard mı? Ol artık mı doğru mard mı? Ne freci? Çok az çok. Hani kadar doğru, nahot yakın doğru, mark naboshaduko. Hani orada ni sразу jogo murdan dako. O baroy chi khudata memshi. Oy xudoya. Allah boy jimna nesadi. Şu yofta. Soyma mohi. бинандагони азизу арҷуманд, ин аввал мо бо нафаре ҳам суҳбат мешавем ки дарқатан ҳам ҳаҷвнигори шинохтаи тоҷик ҳастанд, вале паси кадри надидем ягон маротибе ки шӯхӣ карда бошанд ё худ табассум карда бошанд. устоди ассалому алайкум. Салому алайкум. барои чӣ паси кадри шумо намехандед? Надидам шуморо ягон маротибе ки хандида бошед. ширини ҳаҷв ҳам дар ҳамин аст ки ҳаҷнигор вақте ки ҷиддӣ бозӣ мекунад, барои тамошобин ҳамин қадар хандаовар мешавад. шояд аз ҳамин сабаб бошад. зеро ки ман ҳаҷвнигорои ҷавонро мебинам, паси кадри пайҳам шӯхӣ мекунанд, пайҳам механданд ва гоҳо ҳатто дар саҳно ҳам худашон механданд, ҳам бинандаро механдонанд. моям бародари азиз баъзан мешавад ки дар саҳна ханди худамон мегирад то он дараҷае бахшиш то он дараҷае ки тамошобин ҳам ханди мо фаҳмида аз хандаи мо завқ бурда тамошобин ҳам механдад. ин мешавад баъзан дар саҳна ҳам чизи муқаддас ки ҳар кор шудаш мумкин. барои ине ки агар мана аз рӯи гуфтаи устоди бузургвори мо убайдулло раҷабов агар дар ҳақиқат гапе ки дар аввал гуфтам сухане ки агар ҳаҷнигор ҳамон қадар ҷиддӣ бошад ҳаҷм ҳамон қадар хушрӯ мебурад. неки ман дар ҳаётам бисёр одами шӯхам. бешад баъзан навидам ин аз сабаб боша ки баъди лаҳзае як одам ё зиндагии одам ҳаминтавр мекунад ки
دیگه خندیدم نمیتونی دیگه امروز شکرانه میکنیم که همه اینا پچی سر شد و ما با مردم به خندیدن زدیم همه تشنه کنسرت بودند و ما خودمون اصلا وقتی صنعتکار هنرمند بیکار بموند از این کاری بد نیست برای که ما پیاز فروختن نمیتونیم کارتوشکا فروختن نمیتونیم برنج فروختن ما کارمون اون چیزی که هست در صحنه به تماشابین نه که زلی خالیده هیچ کو کار نمیشه برای همین ما هم چنین همین مردم زیق بودیم تنگ بودیم که که همه آسودگی میشد و ما برای تماشابین برآمده هنرمندی میکنیم خب عموما ҳаҷмнигорони тоҷик баромадҳои ҳамдигарро назорат мебаранд пайгирӣ мекунанд ки нашавад ки ягон латифаое ки мисол дар пойтахт ягон ҳамкасби шумо бахшиш устод марҳамат салом алейкум чунин ҳолата бале мешад албатта ин хуб аст табиӣ аст тамошобин зиндаша мебинӣ ки ба пешат гузаштудааст хуб ташаккур ман пурсидан мехостам ва донистан мехостам ки мешавад ҳолатое ки мисол баромадҳои ҳамдигар ҳамкасбонатонро пайгирӣ мекунед ки нашавад ҳолатое ки ягон латифа ё ягон саҳначое ки онҳо дар пойтахт ё дар дигар вилоятҳои тоҷикистон пешниҳод карданд шумо ҳам пешниҳод кунед ба ҳамин хотир мешад баъзан ин кор нафаҳмида шуданаша мумкин барое ки мо мумкин вай саҳнаи ва надидему ҳамин саҳна мо рафта бозӣ кардем ва агар тамошобини дагӣ бошад даро мегӯяд ин саҳна мо аллакай дидем шуд баъзан намеханданд қабул карда наметавонанд барое ки ин чиза аллакай ва диданд неки мо ҳаракат мекунем ки ҳар як баромади ҳаҷнигоро албатта тамошо мекунем ман ҳозир буд ҳаҷнигорои хубе биромаданд ба монанди территорияи юмора бисёр бачаҳои қобилиятнок бачаҳои гарчанде ки аз ҷиҳати профессионализмам агар касбият мисол мактаби санъат гузаштагӣ набошанд бисёр акун ин талант як чиз аст ки худованд ҳамон таланта ки дод барои вай институт тамом кардан ҳеҷ зарурият надорад вай аллакай ҳаст ҳамон чиз мисол баъзе вай юристай баъзаш экономистай баъзаш бухгалтерай баъзаш мумкин як 8% студенти мактабҳои олии санъат бошад лекин бинед чӣ хел шурӯъ бозӣ мекунанд чӣ хел ман бисёр хурсандам ман аз ҳар якти ҳамино бо худам ба дарс меомӯзам ки мо вақташ чӯ ман ҳамин корро наметонистем имрӯза бачаҳо чӣ қадр тараққиёт пешрафт шуданд яъне шумо ҳамчун ҳаҷмнигори мутахассис ба онҳо баҳои баланд медиҳед бале умуман ташкил гардидани чунин гурӯҳҳои ҳаҷвӣ ба гурӯҳҳои ҳаҷвии кӯҳан ягон таъсир намерасонад не барое ки замоне ки мо бозӣ мекардем ва дигар хел буд аллакай унҷа дигар проблемаҳо буд як проблемаҳои мисол масъалаи гӯштфурӯша мегирифтем ё ки қиморбоза мегирифтем як масъалаи аз ҳаёт мегирифтем имрӯз мавзӯъҳо дигар буданд имрӯз ино замонавӣ рафсудиянд замони мо ҳамин хел чиз буд ки фақат чизҳои танқидия мо гирифта ҳавай ҳаҷда хуш кара мегуфтем ки шояд то ҳамон мардака расад ҳамин чиз ҳамин суханҳо лекин имрӯз хуб аст тараққиҳо техника ҳамаш дасти худо шумо از چشم پری به چشم من چشم افتاد Ее глаза, на его глаза тоже упали. گفتم که زی چشم او ببینم چشمم Он говорит, свой глаз эконом, через твой глаз народ видит. از هر طرفه به چشم من چشم افتاد Вокруг, говорит, много это глаз. Шпионы, говорит. ассалому алайкум وعلیکم السلام рӯзи ханда барои шумо муборак бошад شما هم مبارک باشد мегузор ки ҳамеша табассум кунед الهه саломат سلامت бошед باشید агар иштибоҳ накунам ин аввалин баромади шумо дар театр студии коно ва доно نه خوشبختانه اون وقتایی که اکوی فتولا از دوشنبه آمده بودن خب همراه من دوستمان کریمکا الکی پیش از خندین کمان گروه استودیوی کانو دانو بود در شهر خوجند و ما در بسیار شهر و نواحی ولایت سوخت برآمدهای عجایب داشتیم. یعنی پیش از عضو شدن شما با تئاتر استودیوی خندین کمان بله. بعدا این برآمد دومی من است. من از ایشان سپاسگزارم. سال گذشته اگر در یاد باشید بخشیده به روزی خنده تئاتر استودیوی کانو دانو و گلبهار
бахшида ба 20 солагӣ фаъолияти Гулбахор хонум як барнома карда буданд ва ман барои табрикот омада будам ва дар як-ду саҳна нақшам бозӣ карда будам. аз ин пас фаъолияти шумо маз дар ҳамин гурӯҳ идома мекунад ё ки муваққата? гарчанде ки ман тӯри 40 сол инҷониб дар театри Хоҷа Камол кор мекунам, ман эҷодкори озод ҳастам. Агар касе маъқул донанд, бо ҷони дил агар вақт пайдо кунам барои чини дар клипҳои ҳофизон, дар рекламаҳо, дар дигар гурӯҳҳо бо ҷони дил мепазирам. Шуморо ки даъват карданд ба ин гурӯҳ? Ба ин гурӯҳ хонум Гулбахор. Хонум Гулбахор. Сабаби рафтани шумо аз театри студияи Хандин Камол? сабаби рафтанам медонед, як қарор баромад ки бояд ҳунарманд дар як ҷой кор кунад ва аз якуним ставка зиёд набошад. барои ҳамин ман дигар қонунан дар ду ҷо кор карда наметавонистам. ин маро маҳдуд кардан, огоҳ кардан ва ман ба хубӣ баромадам. саломат бошед. хуб, кор кардан бо гӯем аъзоёни коно ва доно чӣ гуна аст? фарқият дорад бо театри студияи Хандин Камол? ягон хусусиятҳои фарқкунанда дорад? акнун агар гӯем ки ҳама бо ҳаҷмнигори бисёр варзида муқимҷон Абдулфаттоҳиев ҳамкорӣ кардем, аз мактаби эшон баҳра бурдем, мо аз ин сипосгузор ҳастем. муқимҷон як нафаре ҳастанд ки бисёр як қалами олиҷаноби ҳаҷм доранд ва худ низ як импровизатор, ҳозирҷавоби беҳтарин ҳастанд. мо аз эшон сипосгузорем ва умед ба он дорем ки боз дар оянда ҳамкорӣ мекунем. барои чӣ? саломат бошед. ман ташаккур мегӯям ки шумо фикрҳои мушаххас баён кардед баҳри мо. Marda! Dilam medali ne çıkıştın? Çıkıştın. Hani vay, daroza kaku. Daroza? Daroza. Vay, çi? Daroza. Bodari, ha, bodari. Ne? Zar. Bunu kadar daroza zar. Bana diyorum. Yaktı kalkın nefro. Ekşi de brikuya, bunu kadar daroza ne budem ki? Kadu. Hayır, göz kuni. Hani gitti hayvanı konuğu yaktı kırıgı. Yakşanda soğuksa, yakşanda buğusasa. Şturmur. Ne? Fazla görüşürüz. Murgol. Ne? Oy, karbuda ben ikisinden noter. O da şu var. Kötü. Ay, mamı karpuzu tutam saras bu kortola boşa. O şu korkulan doktor mamna. Şunlar. Karpuza. Çıkın artık yine. Barıy tu hamı çiyoftu mu yapıyor? Tu amin bakça dorsayım şu. Sıkı kafa kani. Bana. Aman yok. Yoftam. Tamam. Şahri muhayyem. Yoftam. Alemine yoftam. Ana. Taş koki. Şimdi giftemoni. Bada korok ne mekşi. Vay seni vay odama hoki zedin baba. Sen tarif yaşa. Hani vay böyle doskama beğenirse gibi meşa. Bu hani vay benzin var ya sayar gibi meşa. Tu fakat göz dur ağını dumbi göz. Bu göz konuyor. Tayo kama böyle ki var ya vay meşa. Normal चीज बता तोरी चलो नहीं होता भी हो उसको करने में क्या ना ये कौन से क्यों होता ना मत бинандагони азиз, ин навбат мо бо нафаре ҳамсӯҳбат мешавем ки барои онҳое ки камтар сину солашон аз 30 боло аст ё аз 20 боло аст хуб мешиносанд. насли наврас бошад шояд гуфта истоданд ки ин нафар ки ҳастанд. ин нафар яке аз чеҳраҳои қаблии театри студияи Хандин Камол ки маз бо ана ҳамон театри студия ба мардуми хуҷанд ё гӯем ба мардуми тоҷик муаррифӣ шуданд. ассалому алайкум. وعلیکم سلام. кайҳо боз шуморо надида будем. мана аллакай зиёда аз 10 сол мешавад? زیادتر. зиёда аз он. чанд сол? 13 سال 13 сол инҷониб шумо дар саҳнаи тоҷик набудед? نبودم. беҳтарин дар куҷо будед? در فدراسیون روسیه. дар федератсияи русия. хуб чӣ боис гардид ки шумо якбора бозам ба тоҷикистон баргаштед давоми 13 сол? دل از وطن طلب میکند. аҳа омада мерафтед давоми 13 сол ё ин ки می اومده میرفتم البته. омада мерафтед? البته. хуб ташаккур. нисбати агар аъзо шудани шумо ба театри студияи коно ва доно чӣ гуна сурат гирифт? ки шуморо даъват кард?
нисбат ба ин хай коллективи кӯна худи Фатулло Абдуллоев, Гулбаҳор, Каримҷон хай гуфтанд ки як программа месозем, қати кор мекунем. Барои чӣ не? аз ин пас шумо дар ана ҳамин гурӯҳ боқӣ мемонед ё ин ки муваққатан? Насиб бошад, худо медонад. Дар пешони чӣ бошад ҳамон. ҳоло ягон шартнома нашудааст? Шартномае ки мо шартнома обязательный шартнома надорем мо. Мо кай ки хоҳем ё вақте ки дар корӣ бошад, мисол реклама ё он ки ягон клип таклиф кунад, барои чӣ не? беҳтарин. хоб ба дигар гурӯҳ ҳам даъват кардан то оне ки ба ин ҷо шумо омадед, то оне ки шумо ба ин гурӯҳ аъзо шудед? албатта ҷон ки суҳбат карда будем. Хай акун як сол мехел шуд ки соли 2020 беҳад соли бениҳоят чикор гӯем шумо нотоб буд. бале ва манам дигар коро ки машғул шудагӣ будам. ҳамин ки театр студии Ханин Камон ки рафт омадам камтар шуд. лекин бенам салом алейк албатта чура не. саломат бошед. хуб давоми 13 сол шумо дар саҳна набудед, машғули дигар кор будед, дуруст, дар Федератсияи Русия? албатта. хуб яку якбора давоми 13 сол ки шумо яку якбора дар саҳна пайдо гардидед, мушкил нест умуман баромад кардан назди ин қадар мардум? Мушкил барои чӣ не? Ҳар як кор мушкил. Лекин гуфти русо ки мастерство не пропьёшь, гуфте будем. саломат бошед. имрӯз хурсандӣ болои хурсандӣ аст, зеро як нафар ҳунарманде ки бевосита дар соҳаи ҳаҷм бисёр як ҷиродор ҳастанд, мухлисони зиёд доранд, хурду бузург дӯст медорад. апаи азизи мо Гулбаҳорбону Ғаффорова рӯзи мавлуд доранд. як ҳамин дони ҳунарро ба олами ҳастӣ одан як қарзаки барак занем. муборак бошад. ба шумо умри дароз мехоҳам. бигзор ҳамеша болои сари фарзандону апаи азиз соябону дуогӯи фарзандони хеш бошед. тансияту хонобод ва ҳамеша сарбаланд бошед. хуш омадед. хайр. бинандагони азизу арҷуманд, агарчи ба пуррагӣ набошадам, вале барои мо муяссар гардид ки як лаҳзаҳои зеботарину аҷоибтаринро аз барномаи консертии коно ва доно ки дар шаҳри Хуҷанд ё гӯем дар муассисаи давлати қасри ҷавонон баргузор гардид, пешниҳоди шумо гардонем. бори дигар дар анҷоми пешниҳоди анамин навори зебо мо ба кулли аъзоёни театр студии коно ва доно муваффақиятҳои беназиро хоҳон ҳастем ва алахусус ба Гулбаҳорхон Ғаффорова таманно мекунем ки бигзор садсолаҳои дигар умру бубинанд ва ҳамеша дар саҳнаи тоҷик бимонанд.